Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд навон мошинои наву рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маҳраман сурат маълумот шад дар WhatsApp имои карамбуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳастад Daewoo Nexi, ҳастад Камази фурӯшӣ, Toyota Corolla. Toyota дӯстони азиз, яъне ки ду намуд Toyota Corolla ҳастад ки ягуш ва душ, ва ҳастад Opel Astra J Caravan, Opel Sedan, ҳастад Daewoo Tico ва дигар мошино ҳастад ки мошинои вазн 2107 ва мошинои арзон. Барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хели мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Курси имза 140 сомону 50 дирҳам навор асал мекунем. Салому алейкум бародарои аҳли ислом. ин такси граница ина бародар гавзан. Салому алейкум бародаро. Бачаҳои ғариб ҳама каса созен хубен, саломатон хубе. Ҳама тинҷа ка. Ина мо сок саломат хай граница рафтем. Омадем нами атақати на хай мошинча, нормали рада. Сок саломат рафтем омадем на қади бачаҳо я бачаҳо рашон теака. Салому алейкум бародаро. Айна роста мегай бародари мо ҳам рафтем, мақсад сух саломат омадем бачаҳо қати. Мақсади гап ки раҳ рӯ тинҷа метавонем ки ҳами акада алоқада бироем. Ҳами ака қати ранги мо мақсад мебара, сух саломат мебара. Иншоалло ки ҳамаш тинҷа. Мегзарем ба мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастад ки срочнаи Daewoo Nexi. Соли барои 1996 сӯизшӯриш газ, бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, сайсари мошини бадрон беҳтарин свети сафед. Мошин мега ҳолат беҳтари, ҳуҷҷатош буд шудага, 4 та балон мега 80%, хадавои кадаги, мошин поли худ губкават кадаги, салон тозак, мошин нахарда мега фақат мегири ҳай мекунӣ, як ҳуҷҷат мекунӣ тамом. Газам ва бензинам ҳардуш кор мекунад. Нархи мошина мега 15500 сомонӣ ҳаст, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 96 сол, свети сафед, нахаду Nexi 15500 дар шаҳри Ҳисор. Рақамошон ҳастад мегафон 24 соат кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp доранд. шахсоне ки мехаред маҳрамат занг зарем, бо арзон ва муомила мешавад. ва дӯстони азиз, шумо дамагарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маҳрамат сурат маълумот чорӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. Мегзарем ба DM техникаи фурӯшӣ. Камази фурӯшӣ ҳастад ки срочна Камази Евро 1. Соли барои 2001 сол ҳастад ки сайстанаш мега беҳтарин, 10 та балон мега навастай, мотор, патор ҳама ҷошта мега гап нест. Камаз мега тайёра, фақат мегири ҳами Камаз. Хеле ки дасти як одамда гаштеса беҳтарин ҳолат дай. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе ва фурӯхтан мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ ки боз муомила дорад, ё ки ба ягон мошини майдам алиш мешавад, болоиш яъне сумамтият мешавад. Ба мошини майда алиш мешавад. Камаз Евро 1 2002 сол, сайстани беҳтарин, ҳамаш раднои аз худаш, 10 та балон мегад нав, ҳама чиш кор мекунад, ҳама чӣ дорад. Дар ноҳияи Восе 140,000 сомонӣ бо савдои хуб дорад ва ягон мошини майдан боша мегад, мо яъне ки алиш мекунем. Хоб ин ҳами рақамҳои мегафони соҳибшон ҳастанд ки 24 соат кор мекунад. Шахсони дар ки агарам хали Камаз ки лозим бошад, маҳрамат занг заред, қачон муомила кунем, бо арзон мешавад, ё ки ба мошини майда алиш. Лайкҳоро фаромӯш накунем ва навора подписаш кунем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад ки Toyota Corolla. Соли барои 2008 сол ҳастад ки сӯизшӯриш газ, бензин, объем мотори 1.8 литр, коробка автомат, сайсари мошин бадрон беҳтарин мошин мегад, комплектасияш мега поли худ XL. 4 та электропакет, мошин мега такси гаштагист, фақат ки кор рафта омадаги ҳастад. Мошин мега груз контрол дорад, мошин салон тозак, хай ҳамаш ҳолати корида мошин, яъне фақат барои кор рафтан омада мегад, яъне гаштагия. Нархи мошина мега 80 та мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Рақамошон ҳастад мегафон 80 та муомила дорад, коробкашам автоматай, 1.8 литр 2008 сол, яъне Corolla DD ҳастад. хоб кадоме дар ки лозим бошад маҳрамат занг зарем ва маълумоташо аз худашон гирен. ва дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима мақсад ки мехаред дар комментари нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мо мекунем.
лайкора гузорем ба хотири меҳнатҳои мо ва навора то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, як лаҳза ба ин реклама диққат мекунем, баъд бо мегзарем ба қисми навори мошинои фурӯшӣ. грузоперевозкаи Акаи Ёқуб ҳастае ки мақсад ки борои шуморо аз территорияи Москва ва Московская област қабул мекунад ва ба территорияи Тоҷикистон мебарад. Ба территорияи Тоҷикистон ба куҷо? Шаҳри Бухтар, Ваҳдат, Душанбе, Кулоб, ҳама ҷои мақсад Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи гӯшош борои шуморо оварда мерасонанд. 1.5 компания ҳаста ки ба 25 та ноҳияҳои Хатлон бурда мерасонанд ва борои шуморо аз территорияи Москва аз куҷош ки набошад мошини майдора мошини майда кардем рафта аз ҳамун ҷои хонатон гирифта ба пеши ҳамин контейнер оварда мерасонанд ва бор яъне ки ҷамъ меша ба Тоҷикистон сафар мекунад. ин яка таҷрибаи чанд сол доранд ки одаи боваринок ҳастанд, метавонед ки болтонро дар ҳамин яка роҳӣ кунед. 3 та рақам ҳаст, WhatsApp, имо дорад, аз рӯи канали мо гап занед, борои шуморо скриншот кардед бо нархи арзон мебарад. маромад ба шумо тавсия медиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки срочна ВАЗ 2107 свети сафед. соли бори 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотори 6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин мошин мега тозак, маълумотои пурра мега тариқи телефон. мошин мега дар шаҳри Душанбеда гаштага, нархаш мега 15 000 сомонӣ, боз муомила дорад ва рақамош ҳаста мегафон. 2004 сол бензини холӣ 15 000, биё бин мега мақсад ки бо муомила дорад. илтимос мега фақат харидорои аниқ занг занем. кадоми дакили лозим аст маромад занг занем ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад дар таги видео нависед, мо дар видео оянда пешкаш мекунем. фақат лайкора гузорем фаромӯш накунем ва навора подписаш кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае бадрон ки дар кузофи универсал караван соли бори 1999 сӯзишвориш мега тоқа бензини холия, объем мотори 1.6 литра, коробка механика, сайстари мошин мега нахаду. мошин мега кондиционер дорад, 4 та балон мега наваста, дискаи рамашка дорад, хай мошинча мега нахаду, бензини холӣ кади гаштага ва кондиционер 4 та балон нав. нархи мошина мега 45 000 мега ва ки хай бо муомила дорам мега намедонам ки чанд арзон мекунам ва мошин мега дар территорияи Душанбеда. нашуд ҳуҷҷатчам ягон чӣ гуфтагӣ нест ва номерошам транзит даем. хоб рақамошо дар поини видео аст, кадоми дакили лозим аст занг занед, срочна наршам бениҳоят арзон аст. аки ягон расходи мошина гуфтагӣ нест, кадомитон мехарем бо айхчор маромад пурсем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi боятаи дига. соли бори 1994 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад, объем моториш 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор, мошин мега тенҷи бадай. хай мақсад ки мумкин ягон меличовка камкам ки сарапина дошта бошад, не ки ҳуҷҷатошам бурчдагӣ, мақсад ки ҳуҷҷат надорам мега соҳибуш. нархи мошин мега 12 000 сомон аст, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбеда. нархаш 12 000, савдои хуб дорад, рақамошон аст мегафон, кадоми дакили лозим аст маромад метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи седан соли бори 1997 сӯзишвориш газ бензин, объем мотори 1.6 литра, коробка механика, сайстари мошин мега нахадуае. мошин мега 4 та балон пачка, хадавои кадагӣ, ҳуҷҷат солона, хобчор калпак, хай салон тоза ва светои намхели бадрон. нархи мошина мега 37 мега маки хай чанд арзон мекадагиша нагуфтиян ва мошин мега дар шаҳри Душанбе, рақамошон мегафон ва моторшон мега ҳолати хуб дар мотор, коробка мега 100%, балона ҳуҷҷат дорад. номери транзит, агар мошин нашуда бошад савдо, метавонед ки савдо када гирем. нашуд чашкоша як варича ягон чи гуфтагӣ нест, мақсад ки хай мошин мега ҳолати хуб да будае. кадоми агар успед кад, мақсад ки рафтид агар мошини соз боша, метавонед гиреша, мақсад ки маълумотои пурраша мега тариқи телефон барои харидоро. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Lada Priora. соли бори 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, сайсари мошин мега нахаду мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ мошин мега биё ай пеш бин, мақсад ки савдо мекунем, фақат аз суми холи алиш умуман намешавад. нархи мошина мега 25 000 аст, бо мошин мега савдо мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. 2007 сол нархаш 25 та дар ноҳияи Ёвон, рақамошон аст мегафон, кадоми дакили лозим аст метавонед занг занем ва маълумотои пурраша гирем. ва дӯстони азиз, шумо там агар ҳам хали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад,
маромад рӯй кунем, мо рекламаш мегӯем, фақат лайка фаромӯш накунед, навора позитсияш кунем. Мегзарем ба наҳа мошини фурӯшии Daewoo Tico ҳастае ки светои сафед, соли бори 6 1997 ҳастае ки сӯзишвориш бензин, объем мотор 0.8 литр, коробка автомат, сайстари мошин мега нахаду мошин хай камтар кордора не ки яхи нахадо мега мақсад ки як краска кинем бузург меша, як ду ҷош хали сарапинош хай ҳастай мошин мақсад ки соза мегад, харидори аниқ мега занг зада, маълумоти пураша мегад, тариқи телефон метиҳем. Нархи мошина мега 9950 сомон аст, бо муомила мешавад ва мошин дар шаҳри Ҳисор айни ҳол қарор дорад, яъне ки 9900 сомон гӯё мешавад. Хоб ин ами рақамҳои мегафоншон аст ки кор мекунад, илтимос мега фақат одамони харидор мега занг зананд, маълумоти пураша мега метиҳем ва хай дар сурата маълуме ки мошин кам-кам расход дорад. Хай на агар ки мошини арзон хоҳем, агар хоҳем ки расходаш кунем, марома занг занем, маълумотша гирем. Мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Hyundai Starex. Соли бори 6 2003 сол, сӯзишвориш дизел, объем мотор 2 литр, коробка механика, сайстари мошин мегад, нахаду мошин мегад, ҳолати хуби техникида нашуд ҳуҷҷат ва пӯшидагиш ягон чи нагуфтиянд. 4 таблонаи средни, 4 диска, салон тоза, инам хай электропакет, мошин хай ҳолати худа мегад, хай палбе ки ягон расход дорам. Нархи мошина мега 22500 сомон гуфтеса ва мошин бо муомила мешавад дар шаҳри Душанбе, рақамошон мегафон. Нархи мошин 22500 сомон. Кайсда ки лозимаи маромад занг зана. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Toyota Corolla светои сафед, Toyota Corolla 1. Соли бори 6 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотор 1.5 литр, коробка механика, сайстари мошин мега нахаду, маълумотои пура мега, тариқи телефон срочна. Мошин мотор простои, кондиционер, 4 диска, 4.80%, салон тоза, мошин хай нахадо мега, ки хай ягон расход пачо нагуфтиянд, аки чанд қа расходча хитон бо занг зада аз худашон мепарсем. Мошин мега айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва срочна фурӯхта мешавад бо нархи 67000 сомонӣ ки бо хай қатчон хитон муомила мекунанд, рақамошон мегафон. Дар комментара бисёр хоҳиш карданд ки Toyota Corolla 1 бонем бо нархҳои арзон. Инам мотор 1.5 литр 67 нархаш бо кондиционер маша доштаем, савдо дорад. Маромад занг занед ва маълумотша гирен. Ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.